Завқи мардон гуногун аст, яке мехоҳад зане бигирад ки муи сараш то пошно аш мерасида бошад. Дигаре баръакс, духтарҳои гесу буридаро дӯст медорад. Оё дар асл муи зан дар ҳаёт ягон нақшро мебозида бошад? Қиёфашиносон бар он назаранд ки зимни интихоби арӯс ҷавон мард бояд ҳатман дар баробари хислат ва ранги пӯсту чашму абрӯ ба муи зан низ аҳамият диҳад. Аз тарзи ороиши мӯяш дар бораи хислату хӯи зан бисёр чизҳоро фаҳмидан мумкин аст. Зани кокулдароз. Занҳои кокулдароз бо кадом роҳе ки набошад, ҳатман ба мақсади дар назди худ гузоштаашон мерасанд. Бонувони кокулдарозе ки мӯи сарашонро сахт мебофанд, дамдӯст мешаванд. Кокулони бофтаи зан сусту ороёфта бошанд, аз одамдӯстиву зиндадилияш дарак медиҳанд. Мӯи кӯтоҳ. Мӯи кӯтоҳро бонувоне интихоб менамоянд ки бо қонуну қоидаҳои худ зиста, андешаи атрофиёнро ба эътибор намегиранд. Шӯхта буда тафаккури баланд доранд. Ин тоифаи хонумҳо ба орову торо додани худ диққати зиёд дода, ҳамеша дилкашу дилрабо ҳастанд. Мӯи баста. Бонувоне ки мӯяшонро бо мӯйбандак дар пушти сар мебанданд, поквиҷдону якроянд. Барои расидан ба мақсад ҳеҷ гоҳ рӯйбоҳӣ намекунанд. Онҳо дар ҳама ҳолат рӯйрост амал карданро одат карданд. Бо атрофиён муносибати хуб доранд. Аксаран катбонии моҳир мешаванд, зеро оила барояшон даргоҳи муқаддас аст. Ба наздиконашон ҳамеша муҳаббату меҳрубонӣ ато менамоянд. Кӯдаконро бениҳоят дӯст медоранд. Модарони оқила сабур ва заҳматкашанд. Мӯи парешон. Бонувони мӯяшонро сар медиҳанд ки бениҳоят ҳассосанд. Рӯяшонро бо мӯй пӯшида, бо ин амалашон ин тоифаи занҳо худро аз атрофиён ҳифз менамоянд. Аксари чунин хонумҳо худашон дар оилаҳои сахтгир ба воя расиданд ва кӯшиш мекунанд ки нисбати фарзандони худ низ тарбияи сахтро бароҳмонанд. Ин тоифаи занҳо ба назар ором намояд ҳам дар дилашон шӯру валвала ниҳон аст. Мӯи қабзашуда. Бонувоне ки мӯяшонро дар болои сар топ медиҳанд, бо ғайрат, хушчақчақ ва серҷоқ мешаванд. Дугонаҳои наздикашон ангушт шуморанд. Бо мақсади аз дигар ҳамҷинсонашон фарқ кардан, дар либоспӯшиву рафтор фавқулода амал мекунанд. Бонувоне ки мӯяшонро дар пушти гардан топ медиҳанд, бо истеъдоданд. Вале бо сабаби шармгинӣ ё хоксорӣ ба мақоми баланд намерасанд. Аксари занҳое ки мӯяшонро бо чунин тарз ором медиҳанд, асабхароб ва дорои комплексҳои зиёд ҳастанд.